8 یونی سال 2022 تخمین ساعت 19:00 راننده автомашини тамғаи Opel Astra Раимов Хизралӣ Исоқович соли таваллудаш 1987 сокини ноҳияи Ҳамадонӣ ҳангоми ҳаракат дар деҳаи пахтакори ноҳияи мазкур аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ноболиғ Чориев Аюб соли таваллудаш 2012 сокини амин ноҳияро пахш намудааст. дар натиҷа ноболиғ Чориев ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. аз рӯи ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилияи яке дар ноҳияи Фирдавсӣ бо аризаи марди 43-солаи сокини шаҳри Душанбе муроҷиат намудааст ки моҳи марти соли 2020 мардони 42 ва 47-солаи сокинони пойтахт бо роҳи фереб ба боварияш даромада аз ӯ 260,000 сомонӣ гирифта ваъда доданд ки дар муддати кӯтоҳ маблағашро бармегардонанд, аммо ваъдаашонро то ҳол иҷро накарданд. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад.